ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристи J муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Инак як навори дигар, як навори нав баҳри ҳама тамошобинони барномаҳои мо. Ҷавоб ба якчандин саволҳое ки ба мо пешкаш кардагӣ буданд. Аввалан пеши барномаро шурӯъ кардан узр мепурсем аз касоне ки ба саволҳошон ҷавоб нагардонем дар шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне Инстаграм ё ки Вайбер, аз сабаби зиёд будани паёмакҳо, яъне SMS бисёртарака, ба ҳамин хотир сари вақт ҷавоб дода наметавонем. Бародарои азиз, узри зиёд. Ва имрӯз ҳам мо саволҳоро ҷудо карда ба баъзе саволҳо ҷавоб мегардонем, чунки 85-90% саволҳои подписчико тамошобино дар мавзӯи рейсҳо ва границаҳоанд, лекин мо дар ин мавзӯъ бисёр видео кардагием. Марҳамат бидорен видеоҳои пештараи моро тамошо кунен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. Инак шурӯъ мекунем саволҳоро. Ҳабибуллоҳ навистай: нашод мошини рулиш айдасти роста японский ҳамёра дар Тоҷикистон растамошка мекунанд ё ин ки не? ё дар Тоҷикистон растамошка карда намешаванд. бародарои азиз, агар шумо ҳамчун меҳмон ба дохили Тоҷикистон ворид шавен, дар ин ҳолат шуморо иҷозат метиҳанд ки ворид шавен, ва агар на барои гашту мақсад зист ба Тоҷикистон ворид шавен, дар ин ҳолат шумо бояд қонуни Тоҷикистонро риоя кунед, яъне ки рули мошина аз тарафи чап бигирен бикунен. Мегзарем ба комментарияи дигари. Қурбонзода навистай: ака яхелоша аҳамият натерад, ной ба пеш гапои наваш дадорем. Гов навистай: салом, ман мехоҳам хонамро ба иҷора бидиҳам. Савол: оё барои ин ман бояд андоз пардохт кунам? Барои ба иҷора додани хона бояд ман кадом ҳуҷҷатҳоро омода кунам? агар ки дар хонаи иҷора додаи ман ягон муноқиша рух диҳад, соҳибхона низ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад? Пешакӣ раҳмат. Худованд аз шумо розӣ бошад. Дар мавзӯи ягон ҳуҷҷат кардан барои квартира додан, ягон намуди ҳуҷҷат лозим нест бародар. Дар ҳолате ки агар ту ана ҳамун квартирата, хоната ба фаҳшу фоҳишахона табдил битӣ, дар ин ҳолат ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. яъне ҳуҷҷат кардарам намешавад ва боз ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ва дар ҳолате ки ту андоз пардохт бикунӣ, албатта ту соҳибмулки, соҳибхонаӣ, барои ҳар як хона, ҳар як соҳибмулк андоз ба давлат пардохт мекунад. ва дар ҳолате ки ягон муноқиша агар ба сар биёяд, дар ин ҳолат ҳар касе ки муноқишаро ба вуҷуд оварда, ана ҳамон шахсият худаш ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. шумо ҳамчун соҳибмулк даъват карда мешавед ба мақомотҳои қудратӣ ва мумкин шуморо допрос кунанд, ҷавоб диҳанд. дигар ягон роҳ надорад барои шуморо ба ҷавобгарӣ кашидан. Самир Алимов навистай: саломат бошед, маем ҳаму Анасҷон, бо мегум илтимос гапи ҳар як хел бадбахтша гӯш накун. шумо барои мухлисои худтон баромад кунед. боварӣ дорӣ айдишманода дӯсто бисёранд. шумо кӯшиш кунед барои дӯстотон ягон пешравӣ кунед. иншааллоҳ мо ҳамин қадар кӯшиш дорем ки баҳри ҳамаи дӯстову баҳри ҳамун нафарое ки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, баҳри ана ҳамуво навор кунем ва пешкаш бикунем, то ба саволошон ҷавоб бигиранд ё аз ахборотҳои ҷумҳурӣ бохабар бошанд. рӯз 85 навистай: раҳмати калом бародар, барои хабарҳо. нархи чиптаҳои Москва душанбе гапгапай ки 24 000 рост бошад ё ин ки дурӯғ намедонам. марам мисли те намедонам бародарои азиз, чунки якчанд бародари мо дар ҳамуҷа ҳузур дора, қарор дора. ҳар кас ҳар хел қайд мекунад. як хел нафаро 40 000 меган, як хелиш 30 000 меган, як хелиш 15 000 меган, як хелиш меган 80 000. ба ҳамин хотир ман намедонам чанд сомонаи билет. Мадина Раҳмонов навистай: раҳмат додар, ҳамин шумо ҳастену моҳон диломоя хуш мекунед. дар шаҳри мусофирӣ гӯш накун гапҳои кунҷковакҳоя додар. як фаҳмед кани 15 июл кушода мешавад ё ин ки не? худованд розӣ бошад, кушода мешавад. ҳозир ҳеҷ кас аз пеши худаш ягон чиз гуфта наметавонад. ба ҳамин хотир худо хост ана ҳамин кор, ана ҳамин беморӣ рӯй дод, бо ба хости худованд ҳамаш тинҷ мешавад. Зайниддин Одинаев навистай: салом сози бародар, дар бораи замин камтар маълумот медодӣм. ман я иморат кардам дар замини ҳавлим камтарак биромада ай замини худам. ҳамин ҳукмуш чи ай омадан ай тарафи ҳукумат беогоҳӣ кардан мара штраф кардан 12 000 сомонӣ. ҳамин хели қонун ҳастай мада я
кӯҳистон зиндагӣ мекунам, то ҳамин қад сол ихелӣ гап набуд. Ман худам дар Россияи бекорам. Май куҷо ёфта метиҳем и пула бо меган ҳам пул метиҳ, ҳам ҳамун сохтмона чапа мекунӣ. ҳайрон мондам, намедонам чӣ кор кунам. Илтимос, агар видеоҳо да бифаҳмонӣ вазъията, илтимос. Чӣ хеле ки шумо қайд карден, яъне ки мегӯй ҳамихели қонун ҳаст ё ин ки не мара ҷарима кардан барои мақсади иншоот бунёд кардай, сохтмон кардаю, дар документ чанд қадари ҳаст замини тит, ай ҳавай зиёдтӣ ҷода хона сохтай. Яъне албатта ки аз рӯи қонун мутобиқи моддаи 338 кодекси ҷиноятӣ дар бораи сохтмон ва ғайриқонунӣ забт карда гирифтани замин омадагист. Дар бораи моддаи 338 кодекси ҷиноятӣ ва дар қисми якми ана ҳамин модда ҷарима таъин кардагианд. Яъне аз 250 нишондиҳанда то 350 нишондиҳанда ҷарима таъин кардагианд. 250 нишондиҳандаш худаш 14 000 сомон мешавад, 350 нишондиҳандаш 21 ё 22 000 сомон мешавад ва шуморо олиам кам штраф кардиам. Бародари азиз, чӣ хеле ки худат қайд карди шароит надорӣ, мумкин ҳамин чиза ба назар гирифтияну худта камтар штраф кардиан. Албатта ки аз рӯи қонун ҳастай ва дар ҳолати напардохтани ҷарима қисми дуюмаш аллакай 5 сол аз озодӣ маҳрум карданай. Яъне қисми якми моддаи 338 ҷарима дора ва қисми дуюмаш 5 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд дар ҳолати пардохт накардани ана ҳамун ҷаримае ки давлат ба ту муқаррар кард. Муҳиддин Айсай, салом алейкум. Кодекси ҷиноятӣ чанд қисм, чанд фасл, чанд боб ва чанд модда дора, ҳамира мо мефаҳмондӣ, хеле шод мешидем. Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ду қисм иборат ай бародари азиз. Қисми якум умумӣ ва қисми дуюм махсус. Аз 15 фасл, 34 боб ва 405 модда иборат ай. Як аз дига навистай. Малик, ассалому алейкум бародари азиз, дар бораи кормандои гаӣ як чира қайд кун. Ҳамво вақте ки мақсад ман мекунанд, намеисти сир мекунанд, яке дар ҳамин ҳолат садама кунӣ. Чӣ ҷавобгарӣ дорад? Ҳамира ба мо мефаҳмондӣ. Коркунои гаӣ аввалан ки ҳаққу ҳуқуқ надоранд дар ҳолате ки шумо итоат накарден, аз паси шумо мақсад сиртон мекунанд. Дар ин ҳолат ҳуқуқ надоранд ва агар ки садама бо айби ана ҳамун коркуни гаӣ ба вуҷуд биёяд, албатта ки ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Дар ҳолати итоат накардани коркуни гаӣ, мақсад чӣ хеле ки худтон медонед, дар як пеши гаӣ набестен, агар гаӣ дигари шуморо дастгир мекунад, бо ҷариматона зиёд мекунад барои итоат накардани коркуни гаӣ. Вай фарқ надорад ки мақсад шумо нарушенӣ дорен ё ки надорен, албатта ки итоат кардан дар кораи коркунои гаира. Лекин ҳамин ҳолате ки ту номбар кардӣ, қайд кардӣ, вай ҳуқуқ надорад. Умуман ягон коркуни гаӣ ҳуқуқ надорад. Муҳиддин навистай, ассалому алейкум бародари азиз. Дар шаҳри Душанбе ё умуман дар ҳама ҷо имрӯзҳо мебинӣ дар мошинҳо одамҳои зиёд бор мекунанд. Дар айни ана ҳамин беморӣ ҳамё ягон штраф доранд, надоранд? Албатта дар китоби БДА омадагияи моддаи 320 дар анамин спринтеро ё ки умуман нақлиётҳои мусофиркаш аз ҷои нишаст зиёд одам гирифтаншон аз 116 сомон ҷарима таъин карда мешавад. Яъне аз 58 сомон то 116 сомон барои ронандаҳо ҷарима таъин шидагӣ ҳастай. Инак бародарои азиз, ҷамъбаст мекунем барномаро. Боз як чандин саволи дигар ҳастай дар мавзӯи рейсҳо ва границаҳо. Мо гуфтем ки дар ин бора мо бисёр видео кардем. Бидроен видеоҳои моро пештараша тамошо кунед. Иншааллоҳ ки ба саволотон ҷавоб мегирем ва барномаҳои нави моро интизор бошед. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Ягон савол бошад дар Инстаграм ё ки дар поёни ана ҳамин видео комментария саволтонро ба ман пешкаш кунед. ҳазор раҳмати худо нафароне ки то айни ҳол то ана ҳамин имрӯз бо мо ҳастану моро дастгирӣ мекунанд ва моро ҳамроҳӣ мекунанд. моро баҳри ҳамаи ҳамво кӯшиш мекунем ки сари вақт навор кунем, пешкаш кунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.